اینا چخیلی که تلفن رو ببینید در قفایش یک دو کامera داشته سی؟ السلام علیکم دوستان عزیز، شما در کانال راهنما هستید. با شما هستم من مبارز احدوف. خوب گپ رو دراز نمیکنیم، رفتیم. در کامپلکتاسیاش зарядник، کابل تایپ سی، یک سیمک برای کشودن سیم карта. خوب با ما تلفنش لازم است. Alcatel C21. باتریاش 4000 мАч است. камераи асосӣ 20 мегапиксел, камераи селфи камераш бошад 16 мегапиксел. памят оперативни 4, памяти худи телефон аслане 64. камераи асосӣ 20 мегапиксел, селфи камера бошад 16 мегапиксел. дар қафои телефон яъне 4 камера, вспишка ва отпечатки палец ҷойгир аст. ино ҳамаш чизи лишни. хуб, телефон ҳатто бо чихол омадааст. телефонҳои Alcatel беҳтарин телефон аст. ҳатто баъзеаш дар об ҳам пуртоқат аст. инчунин батареяи бақувват дорад. андроидаш 10 аз лицо ҳам кушода мешавад. хаб як бор мекушем, гирон карда нишон медиҳем. камера селфи камераш дар бараш ҷойгир будааст. ина чихеле ки мебинед телефон хело телефони базеб аст. экранаш ҳам калон. ин телефонро мо тӯҳфа кардани будем, вале баъзеҳо гуфтанд ки беҳтарест инро ба ягон камбағал тӯҳфа кунед. вале фикр мекунам ки ба камбағал телефон лозим нест, шояд пул лозим аст. ин телефонро мо беҳтар аз тариқи ауксион мефурӯшем. касе ки занг зада ягон нархи муайяни нархи дуруст мекунад, мо картаи ягон камбағалро медиҳем ё ягон одамро медиҳем, пулашро худаш ба ҳамон мегузонад, дастсафкашро бошад мо мекунем. хоҳ ба Тоҷикистон бошад, хоҳ ба тамоми территорияи Россия бошад, мо телефонашро дастсафка мекунем. пулашро харидор ба ҳамон камбағал бурда медиҳад. хулоса силки телефонҳои Alcatel дар опсияне. чихеле ки гуфтам батареяшон хело боқувват аст. дӯстон азиз, хуб мегузарем ба яке аз моделҳои телефонҳои нав. инро 2021 гӯем ҳам мешавад, чунки 10 рӯз пас 2021 мешавад. ин моделро Samsung ҳам мехост ки аз 2021 фурӯшашро оғоз кунад. то дар бисёри мағозаҳо нест, вале мо инро дастрас кардем. Samsung A12. чихеле ки мебинед, як зарядник, як кабел Type C. дар комплектасияш як скрепка барои сим карта. хулоса дигар ҳечи надоштааст. инашро мебинем. дар ин ҳам ҳеҷ чиз нест. як документ, хай қоғаз, инашам даркунест.
ба мо телефон лозим аст. Samsung A12. Samsung A12. аз ҳама чизи хуб дар ин телефон батареяш 5000 мАч аст. ин телефон ҳаст 32 гигабайт мешавад 64 гигабайт. оперативни памяти 32-аш 3, оперативни 64-аш бошад 4. хуб мекушем телефонро. камераш бошад 48 мегапиксел даст. 48 мегапиксел основная камера, дар қафояш 4 камера дорад. нигоҳ кунед чӣ хеле намуди базеб. дар ҳақиқат Samsung барои дизайн дар соли 2021 кӯшиш кардааст. отпечатки палецаш дар бараш аст. ин хело аҷоиб аст. аз ин телефон мешавад рангҳои кабуд, сурх ва сиёҳ. процессораш Mediatek Helio P35. андроидаш бошад 10. ин телефон NFC поддерживад мекунад. ин ҳам яке аз чизҳои беҳтарин ба ҳисоб меравад, чунки нархи ин телефон на он қадар гарон аст. ин яке аз телефонҳои буҷетни Samsung дар соли 2021 ба ҳисоб меравад. бисёре шумо Samsung-ҳои A10, A11-ро медонисед. ин бошад A12. камераш бошад ба монанди Samsung-ҳои A50, вале батареяш бошад аз Samsung-ҳои A50 ҳам зиёдтар. хело боқувват 5000 мАч аст. хуб дӯстон азиз, мегузарем ба яке аз телефонҳои хело арзон, ки ин ҳам бо хоҳиши бачаҳо буд. бисёр бачаҳо занг зада мегуфтанд ки ягон смартфонҳои арзонро тавсия деҳ. баъзеашон мехостанд ки ба Тоҷикистон равон кунанд. хулоса ина мо як модели Jingoро пайдо кардем, аз склад овардем. оло кушода дар бораш ба шумо маълумот медиҳам. хуб мекушоем телефонро. хайр, дар комплектацияш батарея, зарядник, кабел, инчунин наушник доштааст. албатта ки наушник дар телефонҳои арзон ин чизи хуб аст. барои мо инаш лозим аст. ина чӣ хеле ки телефон мебинед дар қафояш як ду камера доштаси. чӣ хеле ки телефонро бибинед дар қафояш ду камера дорад, 4G, андроидаш 8, памяташ бошадам 8 гигабайт. инчунин батареяш 2500 мАч аст. фикр мекунам ки барои телефони арзон ҳамин қадар чиз бас аст. модел Jingo Gold Plus нархаш бошад дар рӯи экран. умедворам ки ин видео бароятон писанд омад. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед. агар телефонҳо бароятон писанд бошад ба сайти мо alabum.com дароед. силкаашро дар описанӣ мегузорам. телефонҳоро аз ҳамонҷо тамошо кунед, нархҳояшро бибинед. телефонҳо ба тамоми шаҳрҳои Федератсияи Россия доставка доранд. инчунин ба Тоҷикистон низ ба шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, Панҷакен низ бепул дастрас мегарданд. касоне ки харидинанд марҳамат ба ин рақамҳо муроҷиат кунед ё ин ки ба сайти alabum.com дароед фармоиш диҳед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр.